Opel Astra G Астрагіна. соли барориш 98. 98 Мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон чӣ хеле ки дида истодед, коробкаш механик ва инҷа USB плеер дорад. пробегаш 251 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин, мани ҳолати салони қафои мошин. мана мотор 1.6 простой, сӯзишвори газ бензин. расходаш 10 та газ киди 90 та мегардад. ҳозир ҳавои хунук бе. нархи мошин 37 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 886 58 58. Opel Caravan G соли барориш 2000. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. газаш евро 4 будааст. пробегаш 266 000 километр. Липучка чофта балон нав. чофта балонаш нав бутасия. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. шторкои қафош. YouTube видеолар гирам. мотор 1.6 сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4. расходаш 10 та газ киди 80-85 километр мегардад. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 50 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 177 67 18. Opel Astra G соли барориш 2008. мошин вагон мебудааст дӯстони азиз. мани намуди берунаи мошин. мани намуд аз қафои мошин дӯстон. импорт Astra G Classic. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон чӣ хеле ки дида истодед, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. пробегаш 211 000 километр пробег. кондитсионераш ҳам кор мекунад. ҳамаш простой. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мана ҳолати салони қафои мошин. мана мотор 1.4 экотек сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4. расход чӣ қадар газ кидака? расходаш номаълум. асосиан мошин нав аввагон омадагӣ. яъне ҳолати мотори мошин. нархи мошин 48 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 730 64 45 92 845 06 33. Opel Caravan G соли барориш 98. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, коробкаш автомат. инҷа USB плеер дорад, кондитсионераш кор мекунад.
пробегаш 186,000 километр пробег. Ва ин ҳолати салони мошин дӯстони азиз. Ва ин ҳолати салони кафои мошин. Чӣ хеле ки дида истодаед мана. Мотор 1.6, 1.1, сӯзишворӣ газ, бензин, а сӯзишворӣ? Ҳа, сӯзишвориш фақат бензин. На, расходаш чанд бензин кунед? 0 литр. Расход 9.7 мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. ёдовар мешим, ҳуҷҷатҳои санҷиши техникиш ва оинаҳои сиёҳшишаш яксолина мебошад. Нархи мошин 45,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 759 86 86 92 795 66 00. Opel Caravanji соли барориш 98. Мани намуди бернаи мошин зерсони азиз. Мана чӣ хеле ки дида истодед. Мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 344,000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. боз инҷа люкам дорад. Мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мана шторкҳои қафош, мани сиденияҳои қафош, боли мани сидениҳо рӯйкашҳои замонавии кишидагӣ. мана мотор 1.6, простой, сӯзишворӣ газ, бензин. расходаш 10 газки 70 километр. ҳавои хунук бе, ҳавои ганба уже 85-90 километр мегардад. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 43,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 890 99 77. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзёз дореду дар фикри сабти он ҳастед. пас наворбардорони касбии студияи баҳодур дар хизмати шумо. студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.